سیسک الگان سال برارش 95 حجتاش تا ماهی سپتامبر سال 2021 دوستان عزیز 3 ماه ماندگی من این نمود از کفای مخشی حاضر از داخل سالن برای شما معلومات میدیم داخل سالن коробкаш механика 4 электропакет ва инҷа CD плеер дорад центр замок пробег 248000 километр пробег ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед ин ҳолати салони қафои мошин ин боз люкам дорад мотор 1.8 сӯзишвориш газ бензин газаш евро 4 расходаш 10 та газкиди 80-85 километр мегардад ин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз нархи мошин 43000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 735 57 70 сески элеган соли барориш 95 дӯстони азиз من این نمودی بیرنه ماشین نه من این نمود از قفای ماشین حاضر از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم داخلی سالن 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, мен инҷа CD плеер дорад, центр замок, монитор дорад, пробегаш 401000 километр пробег дӯстони азиз. Мен ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? Мен ин ҳолати салони қафои мошин. Мана. Бисёр ҳолаташ хуб боз мен инҷа люкам дорад. мотор 1.8 сӯзишвориш газ бензин газаш евро 4 расходаш 10 та газкиди 80-85 километр мегардад ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 40000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 984 70 00 сечка классик соли барориш 96 дӯстони азиз мен ин намуди берунаи мошин ҳуҷҷатош 1 сол не чӣ хеле ки дида истодед ҳуҷҷатош 1 сол не мен ин намуд аз кафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 2 электропакет коробкаш автомат, титроник, менҷа CD плеер дорад, центр замок, пробегаш 36000 километр дӯстон. Мотораш 2.3 гуфтасия? Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Mana do'stoni aziz, motor 2.3 kompressor bilan so'zishvorish gaz benzin. Gazash евро 4. Расход chiqdi? Расход 70 ta. Расходаш 10 ta газкиди 70 км мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 55000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 868 18 81. Сечка классик соли барориш 2000 дӯстон мен ин намуди берунаи мошин ҳуҷҷатош 1 сол не мен ин намуд аз қафои мошин
حاضر از داخل سالن برای شما معلومات بدیم. داخل سالن دو الکتروپاکت коробкаш механика ва инҷа CD плеер норанд, дута сидени пеша багриф сидени, сентр замок, пробегаш 134,000 км пробег. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Инҷа мини бар дорад мана. این بگاج است دوستان. یعنی یک بالون زپاسکش دامکرات، اکومولاتورش هم نو. موتور دو سوزشوارش گاز بنزین، گازش یورو 4. расходаш 10 تا газкиди 90 تا 100 км мегардад. این ҳолати мотори мошин. нархи мошин 68000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 767 78 71. Mercedes Benz сечка соли барориш 93 дӯстони азиз. ёдовар шавем объёмники регистрация. Мен намуди берлии мошин. Мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду ойнаҳои пеш электропакет, коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 297,000 км пробег. این ҳолати салони мошин. این ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 сӯзишвориш газ бензин, газаш евро 4. расходаш 10 та газкиди 80-85 км мегардад дӯстони азиз. این ҳолати мотори мошин. нархи мошин 45000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 717 00 17.